ана 1 километр дуртар мости 46 микрорайон дар анамин тараф ва ана ин роҳ ба сӯи повороти Ленинград ва дар ана ҳамин кӯча 200 метр дуртар хонаи фурӯшии мо, ҳавлии фурӯшии мо ки мо ҳозир меравем ба шумо онро нишон медиҳем. Мо дар маҳаллаи 1 майи ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе қарор дорем. 200 метр дуртар роҳи калон, 200 метр дуртар мактаб ва боғча ва ана ҳамин ҳавлиро мо ба шумо имрӯз пешниҳод карданем ки аз 10 сотиқ замин иборат аст. Ҳозир меравем онро аз дарун ба шумо нишон медиҳем. ин мебошад ҳамон хонае ки мо ба шумо пешниҳод карданем, хонаи ҳавлӣ. ана инҷо дари ба қафо баромад ва ана ин мебошад деволҳои хона 10 сотиқ заминро дар бар мегирад ва якто хонаи времянка бо хишти пухта ванна ва туалет дар даруни он мебошад ва обу барқаш доимӣ аст. ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе тамоми ҳуҷҷатҳоро дорад, легализатсия, сертификат, техпаспорт дорад ва ҳамаи дигар ҳуҷҷатҳоро дорад. ана инҷа қафои хона, ана ҳамин маҳсулоте ки мебинед, ана ҳамин территория дар ихтиёри ана ҳамин соҳиби ҳамин хона мешавад. 2.5 сотиқ замини дигар иловатан барои кардани боғ ё ин ки агарот мешавад истифода бурда.